колледжи металлургии шаҳри Турсунзода яке аз муассисаи кӯҳнатарин дар мамлакат ба ҳисоб меравад. Он соли 1978 дар заминаи омода кардани мутахассисон барои корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюмини тоҷик таъсис ёфтааст. Ин даргоҳи таълимӣ дар муддати фаъолияти 30-солаи худ аксари корхонаҳои саноатии ҷумҳурiyро бо мутахассисони соҳибкасб таъмин намудааст. Албатта вазифаи колледж, вазифаи мактаб яъне илм, тарбия, таълим аст ва аз ин қафо намонда мо ба таълиму тарбияи донишҷӯён машғул ҳастем. Албатта дар соли ҷавонон мо бо бисёр навовариҳо мо рӯбарӯ шудем, аз ҷумла қариб 10 навоварие ки дар боғи рӯдакии шаҳри Душанбе мо намоиш додем, яке аз муваффақиятҳои коллеҷи мо ба ҳисоб меравад. давоми чанд соли охир ки хоҳишмандони коллеҷу литсейҳо ба маротиб зиёд мегарданд, ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҷавонону наврасон имрӯз барои соҳибкасб шудан майлу рағбати зиёде пайдо карданд. гуфтан ҷоиз аст ки барои касбомӯзӣ дар литсеи мо ҳамаи шароитҳо муҳайё аст. мана чӣ тавре ки ҳозир ҳамин дута симхонаҳои таълимие ки мо мана даромада дидем, албатта устоҳои таълими 3 соли мо хонандагон қади пурра аз рӯи нақшаву барномаҳои таълимӣ дарс гузашта истоданд. ҳамаи он таҷҳизотҳое ки бевосита барои таълиму тарбия зарур ҳаст, онҳо дар литсеи мо муҳайё мебошанд. аз ҷараёни таҳсил маълум шуд ки ҷавонон барои аз худ кардани касбу ҳунар завқи беандоза доранд, зеро онҳо хуб дарк карданд ки ба мутахассиси бо ҳунару соҳибкасб на танҳо дар ҳудуди ҷумҳурӣ, балки берун аз он ҳам талабот зиёд аст. 1029 нафар донишҷӯ таҳсил менамояд. аз ин 505 нафарашон дар шӯъбаи рӯзона, 524 нафар дар шӯъбаи ғоибона таҳсил менамоянд. хуб мо хурсанд аз он ҳастем ки коллеҷи мо дар давоми 2 сол шуд бо тариқи маркази милли тести донишҷӯёнро аз тамоми ноҳияи гӯшаи кишвари ҷумҳуриямон омаданд, мехонанд, таҳсил менамоянд. гарчанде ки мо хобгоҳ надошта бошем, мо онҳоро бо ҷойҳои хоб таъмин намудем ва ин яке аз муваффақиятҳои муассисаи мо ба ҳисоб меравад. барои пайдо кардани ҷойи кор барои хатмкунандагони ин даргоҳ дар худи кишвар низ хеле осон аст, зеро заводу корхонаҳое ки бо шарофати соҳибистиқлолии мамлакат бунёд ёфтанд ба чунин мутахассисон эҳтиёҷ доранд.